дӯстони азиз, айни ҳол ман дар ширкати Даво қарор дорам. Чӣ хеле ки дида истодаед, имрӯз якчанд заказҳо гӯем ё ин ки посилкаҳо гӯем барои дигар шаҳру вилоятҳо бурда расонидан тайёр карданд инҳо. Ва масалан дороҳои шуморо дар ин хел пилёнкаҳои муҳофизатӣ барои нашикастан печонида бо ин қуттиҳо ҷо мекунанд ва ин қуттиҳоро мувофиқи талаботҳои почта Россия тайёр намуда бо скотч ҳамаашро маҳкам карда болояшро ному фамилияи шуморо нависта ба почта бурда месупорам ва почта бошад ба тамоми шаҳру вилоятҳое ки дар Русия ҳаст бурда ба шумо мерасонад. дӯстони азиз, ин скотчи зарде ки мебинед маънои первый классро нишон медиҳад ки яъне бори шумо зудтар рафта мерасад. хуб дӯстони азиз, агар шумо ҳам хоҳед ки аз ин ширкат дороҳои гиёҳиро барои дардҳои худ хайрдорӣ намоед, ҳатман ба рақамҳое ки дар навор мебинед занг занед. фарқ надорад шумо дар куҷои Россия ки набошед, ин бародарони ширкати Даво дороҳоро тариқи почтаи Русия ба шумо бурда мерасонанд. ҳатто агар шумо дар Тоҷикистон ҳам ки бошед, ба шумо бурда то душанбе мерасонанд. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. ин шабакаи голос мигрант мебошад ва чун ҳамеша ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. ба шабакаи мо хуш омадед. агар шабакаи мо барои шумо маъқул бошад, ҳоло ҳам дер нашудааст, дар ин навор лайк гузоред, обуна шавед ва ин наворро поделиса кунед. тариқи WhatsApp, имо, Viber, ВКонтакте, Facebook, намедонам, ҳар чизе ки доред равон мекунед то ин ки онҳо ҳам хабардор шаванд. ва ман бошам соли 2018-ро ки бадтарин сол буд барои муҳоҷирон натиҷагирӣ мекунам. 2018 бадтарин сол барои муҳоҷирони Русия. аз аввали соли 2018 дар Русия манъ кардани ба кор гирифтани муҳоҷирон ба баъзе намуди корҳо сар шуд. масалан дар бисёри корхонаҳо набояд муҳоҷир ба вазифаи буғалтер кор кунад. дар Челябинск бошад, фарқ надорад ту праваи ронандагии Русияро дорӣ ё ин ки тоҷикиро дорӣ, фарқ надорад. муҳоҷир бояд ба рондани маршрут автобусҳо роҳ дода нашавад. дар Кемерово кор кардани муҳоҷирон дар мактабҳо манъ шуд ва бисёри корҳои дигарро ба фоиз тақсим карданд. барои мисол, дар корхонаҳои истеҳсолии сабзавоту меваҷот набояд аз 50% зиёд муҳоҷир ба кор қабул карда шавад. дар корхонаҳои истеҳсолии табак, яъне истеҳсоли сигор, набояд 15% зиёд кор кунад. тасаввур кунед, агар дар корхона 50 коргар бошад, бояд 7 муҳоҷир кор кунад. пас маълум аст ки барои чӣ? барои мусоркашонӣ, борбардорӣ, руфтану чидан ва ҳамин гуна корҳои ғашт. мана қадр ва обрӯи мо дар кишварӣ бо мо дӯст ва шарики стратегӣ. русия барои гирифтани шаҳрвандиаш дар соли 2018 қонуни наверо баровард ки пеш аз гирифтани шиносномаи русӣ муҳоҷир бояд савганд ёд кунад, яъне присяга қабул кунад, мисле ки аскарони мо дар хизмати аскарӣ ёд мекунанд. ин савганд ёдкунӣ боз як имтиҳони нав буд, вале агар русӣ надонӣ ҳам бо пул мегузарӣ. хулоса як хароҷоти дигар дар гардани муҳоҷир. ҳамчунин дар соли 2018 чандин маротиба рӯсиёҳи журналистҳои телевизиону маҷаллаҳову сомонаҳои русиро дидем ки фақат барои бад кардан ва паст кардани обрӯи муҳоҷирон мақолаҳои ба қавле аз паша филмесохтагӣ тайёр мекарданду дар гӯши мардуми рус ҷой мекарданд, то ки муҳоҷирон обрӯй надошта бошанд. ва чандин маротиба шоҳиди қаҳрамониҳои шермардони тоҷик гардидем ки бо нишон додани мардонагӣ ва қаҳрамонӣ обрӯи миллати моро дар ин ҷо баланд мекарданд. вале ин журналистони русиёҳ ки мақсадашон паст кардани мо аст, қаҳрамониҳои шерони моро нишон намедоданд. пеш аз баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба футбол ки имсол дар Русия гузашт, полисҳо ба рейдҳояшон муҳоҷиронро рӯзу ҳол намедоданд. рейдҳо он қадар зиёд буд ки қариб ҳар рӯз ба корхонаҳо, ба хонаҳои истиқоматӣ, ба бозорҳо даромаданашонро дар наворҳо медидем. спецприёмникҳо бошад пур аз муҳоҷирон шуда буд. кормандони аэропортҳо нағмаи навро ёд гирифтанд ки дар мигратсионная карта он чизе ки ту мегӯӣ онро хат намекашанд. масалан мегӯӣ работа, хат мекашанд частни визит ва ин сабаб мешавад ки муҳоҷир патент карда наметавонад ва маҷбур мешавад ки сарҳад гузашта аз нав работа хат кашида биёяд ки ин ҳам боз як хароҷоти дигар буд
дар гардани муҳоҷир. Ҳамин тобистон вақте омадан аз ватан ҳатто ба худам ҳамин корро карданд. хуб шуд ки тафтиш кардам. дӯстони азиз, эҳтиёт бошед, ҳамеша мигратсионная картаро тафтиш кунед. дар мағозаҳо бошад кассирҳои ҳаромхӯрашон нағмаи навро ёд гирифтанд ки вақте мо муҳоҷирон аз мағозаҳо як пакет пур карда мехарем, ана ҳамон кассирҳои ҳаромхӯраш медонад ки мо чекро тафтиш намекунем. аз ҳамин сабаб баъзе маҳсулотҳои харидаи моро ду бор ҳисоб мекунад. мо пулашро месупорему, онҳо баъдтар аз полка рафта гирифта мехӯранд. чандин маротиба ба даст афтоданд, вале боз ҳам ҳамин корашонро мекунанд. эҳтиёт бошед ва ҳамеша чекҳоро тафтиш кунед. бинобар бад шудани муносибатҳои Русия бо ғарб ва санксияҳои пайдарпайӣ ба Русия, курси рубли русӣ хело поён фаромад. тамоми хӯрокиҳо қимат шуд. хароҷотҳои муҳоҷирон ду баробар зиёд шуд. нархи патент боло рафт. регистратсия аз 3000 ба 4000 боло бардошта шуд. аз ҳама бадтаринаш ин буд ки бародарони тоҷики худамон бераҳмона ба муҳоҷирон регистратсияҳои қалбакӣ мекарданд ки сабаби сарсониву саргардонии бисёри муҳоҷирон мешуд. аз фермерсҳо онҳоро барои додани патент ба қавли русӣ гӯем отказ мекарданд, вале 25-30 ҳазори онҳоро ки барои гирифтани патент супоридагӣ буданд бар намегардонданд. болои ин онҳоро 5000 рубл ҷарима карда 10 рӯз вақт медоданд то ин ки аз Русия бароянд. аз он тараф қарз карда омадӣ, боз қарз карда пули патент додӣ, акнун қарз гиру хонаат рав. сабабаш бародари азизу меҳрубони тоҷики худам ки барои 1000-1500 рубл тайёр аст ки 60-70 ҳазор рубли туро сӯзонад. аҳсан ба шумо дӯсти азиз, шумо дар соли 2018 чандин муҳоҷирро қариб девонаву хонавайрон кардед, ё шояд қариб неву дар ҳақиқат ҳамин хел ҳам кардед. Дмитрий Медведев дар моҳи май ба Тоҷикистон рафт ва мо умед доштем ки оиди сабукии кору фаъолияти муҳоҷирон ягон гап мегӯяд, вале не, оиди муҳоҷирон ягон чӣ пешниҳод накард. баъдан қарори бо праваҳои ронандагии тоҷикӣ манъ шудани таксиронӣ ё рондани маршруткаҳову автобусҳову дигар техникаҳои хизматӣ баромад ки ин як зарбаи сахт буд ба муҳоҷирон. шумораи зиёди муҳоҷирон бекор монданд ва саросемавор бо чӣ нархе набошад праваҳои русӣ мехариданд то ин ки кори худро барқарор кунанд ва ин буд боз як хароҷоти калоне ки муҳоҷир метавонист ин пулҳоро ба падару модар ба Тоҷикистон интиқол бидиҳад. дери нагузашта қарори дигаре баромад ки соҳибхонаҳо метавонанд муҳоҷирро огоҳ накарда онҳоро аз қайди хонаҳояшон бароранд ки ин ҳам бар зарари муҳоҷирон буд. яъне муҳоҷири бехабар дар даст бланкаи регистратсия ба умед аст ки регистратсияаш қонунӣ аст, вале соҳибхона ӯро кайҳо боз аз қайди хонааш баровардааст. дар моҳи август бошад як-ду рӯз пеш аз иди қурбон 10 автобуси пур аз муҳоҷири тоҷику узбек бо сабаби номаълум дар сарҳад 2-3 рӯз дар ҳавои 30 дараҷа гарм бе обу ғизо манъ карда шуд ки онҳо мехостанд иди қурбонро ҳамроҳи оилаҳояшон ҷашн гиранд, вале мутаассифона идро дар сарҳад гузарониданд. дар моҳи сентябр чандин маротиба интернетро фаро гирифт доду вои муҳоҷироне ки онҳоро автобусҳои замонавӣ ваъда кардаву бо автобусҳои солҳои шӯравӣ бо азобу уқубатҳои зиёд ба Русия оварда расониданд ки ин дафъа муҳоҷирон аз русҳо не, балки аз тоҷикони худамон менолиданд. дурӯғ айком қатӣ мухтабар меяд, дурӯғ мегам ёрада сумта мегира Ями ҳолая. Дака худа дарайна. 3 рӯз чидай на оля Қозоқистон на пул. 3 рӯза 500 километр ояд. дар соли 2018 беадолатӣ нисбати муҳоҷирони тоҷик хело ва хело зиёд ба чашм мерасид. бераҳмона кушта шудани ҳувайдои 5-сола ва то ҳол беҷазо мондани гунаҳгор яъне Аблаҳи Сиёмин, кушта шудани Илҳомҷон дар дохили идораи пулис дар вақти пурсиш ки гӯё ҳам ту нишаста буду ва яку якбора афтоду мурд. аз ҳама аламнокаш ба ҳабс гирифтани яку якбора 4 бародар аз як хонавода. ин бародарон дар як коргоҳи шароббарорӣ ки ғайриқонунӣ амал мекардааст ҳамчун груз шикор мекарданд, вале вақте ки рейд мешавад соҳибони корхона мегурезанду ин 4 акаву додар аз як хонаро гунаҳгор мекунанд ки гӯё соҳибони ин корхона ҳаминҳоянд ва онҳоро ба зери панҷара равон карданд.
ин гуна ноадолатиҳо дар соли 2018 нисбат ба муҳоҷирони тоҷик бешумор буданд. 27 сентябр Владимир Путин ба Тоҷикистон рафт, вале оиди сабукии кору фаъолияти муҳоҷирон ягон калима ҳам нагуфт ва дере нагузашта рӯзи 12 октябр Медведев ба Душанбе рафт, вале дар ин сафар ҳам барои сабукии муҳоҷирон ягон пешниҳод накард. муҳоҷирон тӯли соли 2018 ҳама интизори афв ё амнистия буданд. баъди пешниҳоди Имомуддин Сатторов сафири Тоҷикистон дар Русия дар санаи 25 октябр ки пешниҳоди ӯ ҳам ҳамин афви муҳоҷирон буд, умеди муҳоҷиронро дубора зиёд кард, вале ин интизориҳо тӯли як сол бенатиҷа буд. Русия муҳоҷирони тоҷикро афв накард, балки запрет монданро бо иштиҳо идома медод. болои ҳамаи ин қиматшавию маҳдудиятҳову беадолатиҳову азобу ранҷ, охирон хабаре ки муҳоҷиронро гулу гир кард, ин ҳам баланд шудани нархи патент дар соли 2019 мебошад ки муҳоҷирон ба қавле сару каловаашонро пурра гум карданд. ин буд дӯстони гиромӣ натиҷагирӣ аз соли 2018. шояд баъзеҳо дар комментаре нависанд ки шукр гӯй ба ҳаминашам. албатта мо ба ҳамааш шукр мегӯем, вале одамизод бояд ҳаёташро ба нақша гирад, натиҷагирӣ кунад ва дар охир ба хулосае биёяд ки соли оянда ҳам ҳамин корро кунад ё не. ба ҳар ҳол ин навори манро ҳар кас ҳар гуна мефаҳмад. ман аз он ки дилам ба бародаронам месӯзад ва ҳамаи ин корҳоро ба чашмони худам мебинам, наметавонам ки нагӯям. ба ҳамин наворо ба анҷом мерасонем. дӯстони азиз, агар дар шабакаи мо обуна шудагӣ набошед, обуна шавед ва ман кӯшиш мекунам ба шумо наворҳои ҷолибро пешкаш намоям. боқи худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр дӯстони азиз.